президент тоҷикистон эмомалӣ раҳмон рӯзи 8 май бо имзои як фармон якбора 6 судя аз ҷумла раиси суди шаҳри хуҷанд ва 2 судяи суди хуҷандро аз мақом барканор кард. Бар асоси фармони президент Шарифзода Мавҷуда Рауфӣ аз вазифаи раиси суди шаҳри хуҷанди вилояти Суғд бо сабаби расидан ба синни ниҳоӣ дар вазифаи судя будан озод карда шуда, 2 судяи суди хуҷанд Ализода Эраҷ Асатуллоҳ ва Аминзода Фирӯза Баҳромӣ бо хоҳиши худашон сабукдӯш карда шуданд. Эмомалӣ раҳмон ҳамчунин Мирбобзода Абибуллоҳ Муҳаммадаюбиро аз вазифаи раиси суди ноҳияи Диваштиҷи вилояти Суғд бо сабаби расидан ба синни ниҳоӣ дар вазифаи судя будан ва 2 судяи вилояти Хатлон Давлатзода Искандар Саъдуллоҳ ва Расулзода Муҳаммад Аслиддинро бо хоҳиши худашон аз вазифа озод кардааст. Сабаби барканории яку якбора ҳам раиси суд ва ҳам 2 судяи суди хуҷанд гуфта нашудааст. Дар бораи сабабҳои барканории 3 судяи дигар низ чизе гуфта намешавад. Низоми додгоҳӣ дар Тоҷикистон яке аз неҳодҳои аз ҳама фасодзада шумурда мешавад. Ҳар сол президент Эмомалӣ Раҳмон чандин судяро бино ба содир намудани кирдоре ки шаъну эътибори судяро паст мезанад, аз мақомҳояшон барканор мекунад.